салому вақт ва хайр. ба барномаи навбати ҷаҳон дар ҷаҳоннамо бо ман ҳофизи маҳмадалӣ хуш омадед. дар ин барнома дар дораи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахустин ҳавопаймои нави Boeing 737-8 Max ба парки ҳавопаймоии ширкати Somon Air ворид гардид. Ворид гардидани ҳавопаймои нави Boeing 737-8 Max барои рушди соҳаи авиатсияи гражданӣ боз ҳам васеъ намудани шабакаи хатсайрҳои байналмилалӣ, зиёд кардани шумораи парвозҳо ва беҳтар гардидани сифати хидматрасонӣ ба мусофирон заминаи мусоид фароҳам меорад. тибқи нақша ин ҳавопаймо нахуст дар хатсайрҳои байналмилалӣ ба самтҳои Душанбе Сеул, Душанбе Пекин, Душанбе Минск ва Душанбе Лондон парвоз анҷом дода, минбаъд дар дигар самтҳо низ истифода хоҳад шуд. ҳамчунин то охири моҳи августи соли равон боз як ҳавопаймои нави Boeing 737-8 Max ба парки ҳавопаймоии Somon Air ворид карда мешавад ки имкон медиҳад ки дар дораи талаботи барномаи давлатии рушди авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ва амалисозии қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба татбиқи сиёсати осмони кушод имкониятҳои ҳамлу нақли ҳавоӣ боз ҳам густариш ёбанд. ҷаҳон дар ҷаҳоннамо ба ҳофизи маҳмадалӣ.